Merhaba arkadaşlar. Selamun Aleyküm. Dostan aziz. Hozir man ba on savole ki pravai tojiki dar Turkiya kor medihad yo ne javоб додан мехоҳам. Бисёре аз шумо дӯстон азиз дар бораи ҳамин савол пурсидед ва боз пурсидед ки дар такси кор карда мешавад ё не дар Туркия. Дӯстон азиз, правai tojики дар Туркия кор медиҳад, аммо дар такси наметавонед кор кунед. Таксист шуда наметавонед. Сабабаш ин кори дар Туркия ин кори давлатӣ ҳисоб мехӯрад. Наметавонед ки такси кор кунед, яъне хориҷиҳоро намегиранд. Боз дӯстони азиз, шумо наметавонед ки дар дастафшик шумо кор карда метавонед, аммо қисман, масалан дар дастсафкаҳое ки дар служба дастсафкаҳое ки хело машҳур аст, Getir аст, MXPT аст, наметавонед кор кунед бо правai tojiki. Чунки онҳо ҳам визаи корӣ мепурсанд, ҳам кимлик, ҳам боз суғурта мегӯянд, онро мепурсанд. Хуб, дӯстони азиз, ғайр аз ҳамин таксию дастсафкаҳои машҳур, шумо метавонед бо правai tojiki масалан дар ягон фабрика, дар ягон фирма мошини боркашӣ мешавад, дар он метавонед ронанӣ кунед бо правai tojiki. Боз шумо метавонед дар ягон мағоза ё ки ягон ресторане ки хизматрасонии дастсафка доранд, дар он метавонед бо скутер дастсафшик кушода кор кунед. Хуб, дӯстони азиз, боз ғайри ин правai tojiki шумо кор медиҳад. Шумо метавонед мошин харед, мошин иҷора гирифта ронандагӣ кунед. Ин ягон мушкилӣ намешавад, яъне правai tojiki кор медиҳад. Хуб, дӯстони азиз, ин буд ҷавоб ба саволи дар бораи правai tojiki. Агар ягон савол шуд, дар комментария нависед, ҳатман ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем.